Вазъи занон дар Афғонистон сол то сол бадтар мешавад ва бар иловаи манъи кору таҳсил онҳо ба ҳабсу боздошт ва зургӯиву таҷовуз рӯбарӯ мегарданд. Ин мазмун дар ҳамоиши бонувони афғонистонӣ дар сафорати Афғонистон ба муносибати Рӯзи ҷаҳонии омӯзиш садо дод. Ҳарчанд гурӯҳи Толиб аз замоне ки ба қудрат расиданд то имрӯзи рӯз, ҳам дар гузашта ва ҳам имрӯз, иддао доранд ки мушри сиёсии худашонро дар қиболи занон тағйир медиҳанд, вале то имрӯзи рӯз ҷуз занситезӣ, ҷуз тундравӣ ва ифротият чизе аз онҳо дар қиболи занон дида нашуда. Биноан аз ҷомеаи ҷаҳонӣ тақозои мо ҳамин аст ки хоҳишона нисбат ба ҳуқуқи занон, нисбат ба оянда ва сарнавишти занон масъулона бархӯрд бикунанд. Ваҳиди Маҳрамӣ, узви ҷунбишҳои худҷӯши занонаи Афғонистон алайҳи Толибон, мегӯяд, вазъияти занону духтарони Афғонистон нигаронкунандатару душвортар аз он аст, ки то ҳанӯз гузориш дода шудааст. Ма ба 2 сол мубориза кардам, шиори озодӣ, адолат, ҳақ, нон, кор را در جاده های کابل دادیم و بارها توسط طالبان تهدید شدیم و بالاخره باعث شد که حتی دستگیر شوم و زندانی را تجربه کنم. و روزهایی را که در زندان سپری کردم، واقعا بگوییم که بسیار شکنجه ها بود، بسیار ضرب، ستم، همش را سپری کردیم. Ҳоло Маҳрамӣ, ки бо ҳимояти хонавода ва харҷи шахсии худаш ба Тоҷикистон паноҳанда шудааст, талош дорад додхоҳӣ барои ҳуқуқи занони кишварашро дар берун идома бидиҳад. Ма хоҳони ҳастум, ки бояд мо و шумо садои занон، духтарон و мардум Афғонистон را به گوش مردم جهان و سازمان هایی که باورمند به حقوق انسانی و پابند به حقوق انسانی و ارزش های انسانی هست برسانیم. باید جلوی چنین افراطیت، جلوی چنین تحجر گرفته شود. اگر گرفته نشود، یک روز دامنگیر همه جهانیان خواهد شد. Ноҷия Зоҳир, мудири литсеи муҳоҷирону паноҳандаҳои Афғонистон дар Душанбе, гуфт, зӯроварии Толиб натавонистааст майли бонувонро ба таҳсил аз байн барад. Духтарои қаҳрамоне ки аз тариқи дарсҳои онлайн рӯзгори худро пеш мебаранд, дарс мехонанд, заҳмат мекашанд, дар подвало, дар зирзаминиҳо меранд, дарс мехонанд, аз дасти гурӯҳи ҷалб путу пинҳон дарс мехонанд. Ҳамурам шумо қисме ки шунида бошед, раисиша дар Кобул дастгир карданд, ки чаро шумо дарси онлайн медиҳед дар духтарои Афғонистон, ки ҳам як нукта бисёр заъфи аз душман аст. Вақте ки дари мактаб баста мешавад, дари пӯҳантун баста мешавад, дарси онлайн як кӯмаки ҷаҳонӣ аст барои духтархонумо ва духтарои Афғонистон, ки онҳо ҳаққашон аст ки бояд таҳсил кунанд ва таълиму тарбия биомӯзанд барои худ ва ояндаи Афғонистонро бисозанд. Муҳаммад Зоҳир Ахбар, сафири Афғонистон дар Тоҷикистон, бо ишора ба нишасти пешорӯи 18-19 феврали Созмони Милали Муттаҳид доир ба Афғонистон дар Давҳа аз кишварҳои ҷаҳон хост, сарнавишти Афғонистонро дигар ба бозӣ нагиранд. Сари ҷомеаи байнулмилалӣ садо мезанам, сари ҳон дӯстоне ки ба таърихи 18 ва 19 дар нишасти Доҳа, ба хусус намояндаҳои вижаи кишварҳои мухталиф ҳузур пайдо мекунанд: лутфан ва лутфан ба хотири рақобатҳои мантиқавии худ, ба хотири рақобатҳои иқтисодӣ ва ژئوپلیتیک худ сарзамини моро аз ин бештар помол накунед. Ба хотири рақобатҳои интихобии худ сарзамини маро бозича насозед. Ва орзуманд ҳастам, ки дар қиболи Толибон ва дар қиболи сарнавишти мардуми Афғонистон як тасмими оқилона ва маъқул гирифта шавад. Дар Тоҷикистон наздик ба 15 ҳазор муҳоҷирин, паноҳандаҳо ва муҳассилини Афғонистон зиндагӣ мекунанд, ки бештари онҳоро занону духтарон ташкил медиҳанд. Бино ба маълумоти Иттиҳодияи паноҳандагону муҳоҷирини Афғонистон дар Тоҷикистон, Ориёно, шумори занони паноҳанда зиёд шудааст.